салом дӯстон, пас аз интизориҳои тӯлонӣ имрӯз Мбапперо дар Сантьяго Бернабеу ҳамчун бозингари Реал Мадрид муаррифӣ намуданд. Дастаи шоҳона чунон маросими боҳашамате гузаронид, ки мухлисони футбол онро фаромӯш нахоҳанд кард. Мбаппе бо рақами 9 ба майдон баромад ва дар маросим собиқ сармураббии Реал Зинедин Зидан ҳам ширкат варзид. Реал Мадрид ҳамаи иштибоҳҳоро аз презентацияи Роналду ислоҳ намуда, ин навбат беҳтарин маросим дар таърихи футболро ба намоиш гузошт. Акнун ба суханони бозингарони дастаи шоҳона менигарем, ки гузаришро чихел қабул намуданд ва ҳамзамон ба аввалин интервюи Мбаппе ҳамчун бозингари Реал Мадрид назар мекунем. Зери навор ба таври максималӣ лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва ҳамзамон тугмачаи обуна шуданро зер кунед. Барои шумо 2 сония вақт барои мо бошад мотиватсияи калон мегардад. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ман ҳамеша бозӣ бо беҳтаринҳоро интихоб мекунам ва омадани Килиан маро хушҳол сохт. ӯ яке аз ҳамлагарони беҳтарини олам аст. ӯро хело пазмон будем ва аз Перес ташаккур мекунам, ки чунин трансферҳои бузургро мегузаронад. Мбаппе хариди беҳтарини футболист. Фикр мекунам ӯ дар қаҳрамониҳои баъдӣ нақши калон хоҳад бозид. Умедворам ӯро ҳар чӣ зудтар ба гурӯҳи иҷтимоиамон шомил мекунанд. Утоқи либоси баскунӣ фазои олӣ дорад ва ӯро бо оғӯши гарм қабул хоҳем кард. бозӣ бо Мбаппе дар як даста, бале, инро қабул дорам, бахусус дар сатҳи инфиродӣ. Ҳамагӣ ӯро ҳамчун бозингар медонанд. Ман бошам дар тамрин ва дар ҳаёти ҳаррӯза дидан мехоҳам. Дар бозиҳо чун одатӣ ва ё беҳтар хоҳад буд, вале нияти ман Мбапперо ҳамчун як шахс шинохтан аст. ӯ яке аз беҳтаринҳои олам аст ва ҷолиб аст фаҳмидан, ки берун аз майдон чунин талантҳо ба чӣ кор машғуланд. Барои фаҳмидани ин ҳама вақти кам мондааст. Оҳо, шумо ин қадар зиёд ҳастед. Ман дар ҳайрат мондам. Миннат дорам, ки барои дастгирии ман омадед. Билохира орзуи ман амалӣ шуд. Ман акнун инҷоям, ҳамчун бозингари Мадрид. Бисёриҳо медонанд, ки ман орзу доштам дар Реал Мадрид баромад кунам. Хушҳолам, ки ин фурсат даст дод. Реал Мадрид таърихи бузург дорад, чун даста комёбиҳои зиёд дошт. Ман инҷо барои идомаи он қаҳрамониҳо омадаам. Мехоҳам дар таърихи ин даста ҳамчун легенда исми худро сабт кунам. Ба президенти даста Флорентино Перес ташаккур мегӯям. Маҳз бо талоши ӯ ман имрӯз инҷоям. Алла Мадрид. Мбаппе нав ба дастаи наваш гузариш намуд, ки аллакай хабарҳо баромаданд, ки оилаи Мбаппе ният доранд дастаи нави худро харидорӣ кунанд. Гап сари дастаи Кан меравад. Ин дастаи фаронсавӣ мавсими шашум аст, ки дар лигаи дуюм баромад мекунад. Ногуфта намонад, ки агар соҳибмулкон иваз шаванд, баромадан ба лигаи болоӣ аз назар дур нест. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Оё Мбаппе рекордҳои Роналдуро дар Реал Мадрид шикаста метавонад, ё ӯ имкон надорад, ки монанди ҳамлагари португалӣ ба комёбиҳо даст ёбад? ҳатман дар комментария фикри худро нависед, чун барои мо муҳим аст. ҳамзамон дар канал обуна шавед, то аз навгониҳо сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. То боздид дӯстон.